Assalomu alaykum. Tomoshabinoni kanali Moshinbozori TJ. Дар Мошинбозори шаҳри Хучанд қарор дорем. аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, агар навор барои шумо маъқул бошад, ҳатман лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дар комментариҳо нависед видеоро чӣ қадр метавонед ба ёру дӯстон роя кунед, то ин ки аз нарху навои мошин маълумоти кофӣ гирифта бошанд. дӯстони азиз, боз як ба гуфти гапҳо эълон, ҳар яке мо бояд ба тозагӣ риоя кунем. дастонро тез бо собун ё маҳлулҳо шӯем, зеро ҳангоми ин кор зиёда аз 50-60% вирусҳо аз дастони мо нобуд мешавад. ба ин барои беҳбудӣ нигоҳ доштани саломатии мо бисёр фоидаи зиёд дорад. opel ashka солаш 2004. این از قفای ماشین داخلی سالن دو الکتره коробка механик, CD плеер, دو airbag, пробегаш 242,000 км. این حالت سالن ماشین سیدینیاش کاجی نمیباشد. این حالت سالن قفای ماشین بالونش در حالت خوب. багажаш ин баллони газа шахти запаска баллон 35 литра баллони газ. мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4. расходаш нате? расходаш 10 гасти 120 км мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 50,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 919 11 11. opel astra солаш 2002. чӣ хеле ки дида истодем рангаш серебро мерин از قفای ماشین. داخلی سالن دو الکتروپاکت، دو airbag، این CD پلیر، коробкаш механик. пробегаш 144,000 км. این حالت سالن ماشین. این داخلی سالن حالتش خوب. این حالت سالن قفای ماشین. мотор 1.6 інжектор сӯзишвори газ бензин газаш евро 4. газаш евро 4. расход чанде? расходаш 10 гази 100 км мегардад. менин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 50,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 844 8008. opel хечибек солаш 97. баллонаш дар ҳолати хуб. соҳибасуми ин дохили салон коробкаш автомат CD плеер пробегаш 172,000 км. ин ҳолати салони мошин
мотор 1.6 простой, сӯзишворӣ газ бензин. расходаш 10 газ ба 110-120 километр мегардад. ин чӣ хеле ки дида истоди ҳолати мотори мошин. нархи мошин 35000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 737 22 90. мерседес бенз 22 кузов, солаш 98. комплектасияш классик мебошад. балонош дар ҳолати хуб. ин намуд аз қафои мошин. дохили салон пробегаш 260000 километр. монитор, CD плеер, коробкаш механик, ду дари пеш электропакет. ин ҳолати салони мошин. аболи сидениҳо хеле кашҳои замонави киштагӣ. ин ҳолати салони қафои мошин. сахтар меёмад. ин якта балони газ. якта запаскаш. ин балони запаскаш. мотор 1.8 сӯзишворӣ газ бензин. газаш евро 4. расходаш 10 газгирӣ чанде? 10 газгирӣ 100 километр мегашад. нархи мошин 55000 сомон бо савдо мешавад. мерседес бенз 221 кузов, солаш 2007. мошин вагонный. балонош дар ҳолати хуб. ин аз қафои мошин. дохили салон 4 электропакет. багажош сиденияҳои пеш обогрев, кондиционер, лифтҳои сидени. пробегаш 173000 километр. монитор, CD плеер, ҳама наворотҳои ин замона. бисёр аҷоиб. ин коробкаш автомат, мана дастшанде. ин сиденияш кожи мебошад. ҳама наворотҳои ин замона. ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. яъне ду сидени қафошанда мониторош ҳаст. мана инҷа ҳайкида мешавад. мани мини бар. сидени қафоям лифт. фарбаш пешанда. дараш худаш мекашад. мотор 6 сӯзишворӣ бензин. расходаш 16-18 литр ба 100 километр мегардад. бо вайҳош мошинисои мотор ба қувват, турбинаҳои мотор. чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. нархи мошин 250000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92
990 00 00.